26 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ёвон шӯъбаҳои қабул, қалб ва шикастабандии беморхонаи марказии ноҳияро пас аз таъмиру навсозӣ мавриди истифода қарор дода, бо шароити муосири хизматрасонии тиббӣ дар он шинос шуданд. Сохтмони комплекси бинои дуошонаи нотамоми беморхона ҳанӯз соли 1978 оғоз шуда, соли 1990 қатъ гардида буд. Бо шарофати истиқлолияти давлатӣ дар доираи амалишавии сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат соли 2014 дар 33% бино корҳои сохтмонӣ анҷом ёфта, шӯъбаҳои таваллуд, навзодон, занона, эҳёи таваллуд ва ҷарроҳӣ пурра сохта ва бо таҷҳизоти замонавӣ муҷаҳҳаз карда шуд. Хушбахтона бо се шӯъбаи дигар, шӯъбаи қабул, шӯъбаи бемориҳои дил, шӯъбаи шикастабандӣ ва осеби асаб кушода шуд, ки тамоми таҷҳизотҳои нави муосири тиббӣ ба беморхона дастрас шудааст ва вақте ки беморон ба шӯъбаи қабул ё шӯъбаи осеби асаб ё ки бемориҳои дил медароянд, ба тамоми таҷҳизотҳо муроҷиат шуданд. Ва яке аз сифатҳои беҳтарине ки ва талаботе ки аз тарафи пешвои миллат нисбати кадрҳо мегӯянд, дар ноҳияи Ёвон хушбахтона имрӯз ба пуррагӣ ин ҳалли худро ёфтааст ва тамоми кадрҳое ки имрӯз аст, қариб 80% амра инҳо кадрҳои ҷавон аст ва он таҷҳизотҳои тиббие ки имрӯз аз давлати Олмон, давлати Япония, Амрико, Россия ва мардуми Чин овардагӣ ҳастанд, тамоми мутахассисоне ки дар ин самт ҳозир кору фаъолият кардааст, ҳамашон дар даруни ҷумҳурӣ, берун дар шаҳри Москва ва аз он ҷумла давлатҳои хориҷӣ бозомӯз кардаастанд ва ба тамоми таҷҳизотҳои нави муосири тиббӣ шиносоӣ доранд ва ба пуррагӣ кор карда метавонанд. ҳамчунин дар доираи тадбирҳои созандагӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ бо ҷалби маблағҳои буҷетӣ шӯъбаи ҷарроҳии тозаи Калонсолон бо 40 кати хоб, шӯъбаи ҷарроҳии фасоди Калонсолон бо 25 кати хоб ва ҷарроҳихона бо муосиртарин дастгоҳҳо сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. Корҳои таҷдиду навсозӣ дар ин иншооти соҳаи тандурустӣ соли 2020 оғоз гардида буд ва инак дар муҳлати кӯтоҳ бо сатҳу сифати баланд ба анҷом расид. Ман Нигора Иззатуллоева хатмкардаи Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибн Сино донишгоҳро соли 2019 ба ҳайси акушер-гинеколог хатм намудам, ба ноҳияи Ёвон фиристода шудам. Бо дастгирии сарвари беморхона ба ҳайси духтур фаъолияти худро оғоз намудам. Албатта ин ҳамаи бурдбориҳоро ман аз таваҷҷӯҳи ғамхоранаи беандозаи пешвои миллат ба даст овардам. акнун мо имкон пайдо намудаем ки беморонро ба дигар минтақаҳо нафиристода дар ин марказ ташхису тавбат намоем. мо мутахассисони ҷавон бар ивази ғамхориҳои сарвари давлатамон аз мо талоши худро баҳри хизмат ба миллати худ ва ҳифзи саломатии ҳамватанонамон равона месозем. зимни шиносоии сарвари давлат иттилоъ дода шуд, ки шӯъбаи қабули беморхона дорои 21 ҳуҷра буда, дар он 31 нафар, аз ҷумла 7 нафар табиб, 14 ҳамшираи тиб, 10 корманди хурди тиб фаъолият менамояд. Дар асоси талаботҳои мавҷуда дар шӯъбаи қабул ҳуҷраҳои захмбандӣ, доругузаронӣ, шикастабандӣ, кӯдакона, табиби бемории дил, дандонпизишкӣ, асабшиносӣ, рентгенӣ, ултрасадо, эндоскопӣ, бемориҳои занона, сабти барқии дил ва ҳуҷраи интенсивӣ мавҷуд мебошад. ҳамаи ҳуҷраҳо дорои беҳтарин шароити хизматрасонӣ барои табибон аст. шӯъбаи шикастабандӣ ва осебшиносии беморхонаи марказии ноҳияи Ёвон дорои 22 ҳуҷра ва 35 кати хоб буда, 32 нафар мутахассисон дар он ба кор ҷалб гардиданд. боиси хурсандист ки имрӯзҳо бо ташаббуси ватанпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шӯъбаҳои нави беморхонаи марказии ноҳияи Ёвон кушода шуданд ва ин тӯҳфаи нодирест бахшида ба 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри табибони ноҳияи Ёвон ва мо инчунин табибони ҷавони ноҳияи Ёвон ваъда медиҳем ки дар оянда соҳаи тандурустии ноҳияро ба сатҳи баланд мебардорем.
шуъбаи бемориҳои дил бошад дорои 13 ҳуҷра ва 35 кати хоб аст. кормандони соҳаи тандурустии ноҳияи Ёвон ба пешвои миллат ҷиҳати ғамхориҳои пайваста ва дастгириҳои ҳамешагиашон барои рушди соҳа изҳори сипосу миннатдорӣ намуда ваъда доданд, ки бо истифода аз чунин шароити муосири фароҳам гардида сатҳу сифати хизматрасонии тиббиро ба аҳолӣ боз ҳам беҳтар менамоянд. шуъбаи ҷарроҳии тоза ва ҷарроҳии фасодӣ низ пурра бо таҷҳизоти наву замонавӣ таъмин гардиданд ва ба таври замонавӣ таъмир карда шуд. имрӯз мо шоҳиди онем, ки боз шуъбаи қабул, шуъбаи қалб ва шуъбаи шикастабандӣ бо навтарин таҷҳизотҳо таъмин гардиданд. ин нишондиҳандаи он аст, ки пешвои муаззами миллат, президенти кишвар ба шароити кори табибон ва саломатии аҳолӣ таваҷҷӯҳи зиёд доранд. кормандони шуъба 31 нафарро ташкил намуда 8 нафар табиб, 13 ҳамшираи тиб ва 10 нафар кормандони хурди тиб мебошанд. дар ҳамаи шуъбаҳои беморхона дастгоҳҳои муосири табобатии истеҳсоли давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон аз ҷумла Япония, ҷумҳурии мардумии Чин, Олмон ва Федератсияи Россия насб шуданд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми боздид аз шароити фароҳамгардида дар беморхонаи марказии ноҳия ба роҳбарият ва дигар кормандони соҳа ҷиҳати таваҷҷӯҳи хоса додан ба сифати хизматрасонӣ барои сокинон, муошират бо беморон, риояи қоидаи талаботи беҳдоштию гигиенӣ бо истифода аз шароити муосири фароҳамгардида дастуру ҳидоятҳо доданд. бо дастуру супоришҳои ҷаноби олӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳия беморхонаи замонавӣ сохта ба истифода дода шуд, ки бо кадрҳои баландистеъдоди тиббӣ таъминанд. ин лаҳзаҳо миннатдории худро ба ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расониданиам, ки соли 2012 тибқи квотаи президентӣ ба донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон дохил шуда онро бо муваффақият бо дипломи аъло хатм намудам. баъд аз хатми ординатураи клиникӣ ба ҳайси табиби кӯдакона кор ва фаъолият дорам. боварӣ дорам, ки барои ватанам, барои гулгушукуфии Тоҷикистони азизам хизмат менамоям. пешвои муаззами миллат дар беморхонаи марказии ноҳияи Ёвон ҳамчунин бо лоиҳаи аз навсозии бинои шуъбаи бемориҳои сироятӣ шинос шуданд. бо таҷдиду навсозии ин шуъба дар он 50 кати хоб, 4 кати эҳёгарӣ барои калонсолон ва дигар шароити хизматрасонӣ ба табибон фароҳам мегардад. ин муваффақиятҳо натиҷаи сиёсати созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошанд. пешвои миллат доимо таъкид мекунад, ки солимии миллат боягирии давлат аст. ҳамин аст, ки дар тамоми ҷумҳурӣ беморхонаҳои нави замонавӣ бо асбобҳои муосири замонавӣ сохта ба истифода дода шуда истодаанд. дар ноҳияи Ёвон низ ба истифода дода шудани чунин муассисаи тиббӣ иқдоми хубест барои саломатии аҳли ҷомеа. лоиҳаи мазкур дар доираи барномаи рушди соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии вилояти Хатлон барои солҳои 2021-2025 амалӣ мешавад. дар ноҳияи Ёвон 98 муассисаи тандурустӣ бо 740 кати хоб фаъолият дорад. дар муассисаҳои тандурустиву табобатии ҳудуди ноҳия ҳамаи талаботи тиббӣ, санитарии безараргардонӣ, тамизгардонии дастгоҳу таҷҳизот ва лавозимоти тиббӣ риоя мегардад. масоҳати умумии беморхонаи марказии ноҳияи Ёвон беш аз 4 гектар буда, замини иншооти мавриди таҷдиду навсозӣ қарор гирифтаи он 3673 метри мураббаъро дар бар мегирад. дар доираи тадбирҳои сабзу хӯрамгардонӣ атрофи беморхона сабзазор карда шуда, масоҳати 1 гектар асфалтпушт, 1200 метри мураббаъ сафолакпушт ва беш аз 3000 бех ниҳолони сояафкану ороишӣ ва мевадиҳанда шинонида шудааст. кормандони соҳаи тандурустии ноҳияи Ёвон ба пешвои миллат ҷиҳати ғамхориҳои пайваста ва дастгириҳои ҳамешагиашон барои рушди соҳа изҳори сипосу миннатдорӣ намуда ваъда доданд, ки бо истифода аз чунин шароити муосири фароҳам гардида сатҳу сифати хизматрасонии тиббиро ба аҳолӣ боз ҳам беҳтар менамоянд. илҳом Ализода, Баҳриддини Бобокалон, Собирҷони Умаралӣ аз ноҳияи Ёвон.